Салому алейкум, бародарои азиз. На регистрация рафтааст аз Кӯлоб, Домодедово, Кӯлоб мепара. Бародарои азиз, эҳтиёт кунем. Бовар ки дар Домодедово беҳад проверка аст, депортам мекунанд. Беҳади беҳад эҳтиёт кунем. Мегӯянд ку, аз он касе битарс, ки аз Худо наметарсад. И паданалатҳо аз Худо наметарсанд. Ҳаминҷа меқапанда, билетат месӯза. Бародарои азиз, мемонем ҳаминҷа. Барои эҳтиёт кунем, ки дар Домодедово беҳад проверка. Ози ман омадам, эфирам кардам, хай дидем баъзеётон. Беҳад милисо бисёр, ай ӯ тараф, ай тараф, ҳамиқа бисёрам, ки эҳтиёт кунем, бародаро. Ози соати 10-и ки мепара, соати 7 регистрация, соати 10 мепара ҳаминҷа. Мақсад чиша регистрация. Бародарои азиз, эҳтиёт кунед. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам, шербачаҳо, ҳамун лайк амоне, поделиться кунед. Иншоалло, ба хости Аллоҳ, ҳама рӯза, мақсад, видео аз ин рӯз пас ҳама рӯза нархи навои билето, ҳама чӣ мешава. Боз бо аз этаж омада, бо уҷа съёмка мекунем, нишон метам. Фақат аз шумо хоҳиш, бародаро, подписаться кунед, лайк монед. Аз ҳамин рӯз кора бо сахти сахт меқапем. Ҳама рӯза аэропорти Домодедово, Жуковский, Внуково, Шереметьево ҳама рӯза мерем, съёмка мекунем. Ай нархи наво бо ай дастон омад, одаморо, мақсад, мегзаронем. Барои ҳамин, бародарои азиз, эҳтиёт кунед, ки проверка беҳад безеба и депорт нам мекунанд ози. Бародарои азиз, барои ҳамин эҳтиёт кунед. Худо ёру мададгоратон. Дастгириро фаромӯш намекунем, мардуми мусалмон. Салому алайкум. Дальше бо видео мешавад. Навои билет ай 14,5 ҳазору Хуҷанд сар мешава, 15,5 ҳазор Кӯлоб сар мешава. Ана, чӣ ном дора, 17,5, 18 Душанбе сар мешава. Қурғонтепам ҳамун нархвориай ҳаст. Числоҳое ҳаст, бародаро, занг мезанед. Ма даям 17,5 ҳам числоро мегӯй, шояд даву числое ки ту мегӯй нестай, бародари азиз. Хуҷанд, бародарҷон, ҳама полёт ҳамиҷа мешава. Полёт регистрация таҳ мегзари, боло полёт. Бародарои азиз, бисёр мешинасанам мухлисо чиё. Мақсад, ҳаст нархи наво, бо занг бизанед, иншолло. Бо ба дигар фақат ин нархи наво мо кизам, баъзе числода аст, ҳама числода нест, баъзе числода ҳамин нархи наво аст. И пасти паст шумо кизам, ай уже боло сарф мешава. Бародарои азиз, барои ҳамин қашер бачаҳо, аз ҳамин рӯз, мақсад, кӯшиш мекунем. Як чандта корои проблемаҳои зиндагӣ буд ва чанда проблемаҳо, хай, сюрпризо бо пайдо, иншолло, бо рӯзеш мешава. Камтарга вақт мондагиай. Барои чӣ чанд қадар аэропортҳо набудем, мебинем, аз сабаби корҳо бисёр. Бародаро, фақат аз шумо хоҳиш, шербачаҳо, дастгирӣ, ҳамун лайк монед, поделиться кунед, чанд қа метавонед подписаться кунед каналда. Фақат аз мо дар хизмат дар аэропортҳо ҳаст. Бо мегӯм, бародаро, депорт мекунанд, проверка сахт дар Домодедово. Ҳаракат кунед, ки касое ки бедокументен, ҳаракат кунед, ай Жуковский ёки Шереметьево, мақсад, биред, аиҷа наред, ки беҳади беҳад проверкаш бисёре. Бародарои азиз, барои ҳамин, бародаро, кӯшиш мекунам, ки мо ҳам чанд қабиам ай дастам дастгирӣ бия ва ҳаққам ҳама вақт дуогӯ бошед. Иншоалло, ҳақтон дуогӯ ҳастем, ки Худованд ягон мусалмон дар пош хоре нахала. Бародаро, ҳамеша мардуми мусалмон, мардуми тоҷик ба пеш боша, ҳама вақт дар зиндагӣ муваффақ боша, бояд зиндагии хуб дошта бошем. Барои ҳамин, шербачаҳо, аз ҳаматон хоҳиш мекунем. Аз шумо ҳам як лайк мере, як фикри ақидае ки доред, дар ҳама комментария бинависед, баъд поделиться кунед. Имо дори васаб, шояд ягон бародар билет дар корай дар тамоми дунё, фарқ надорад, Узбекистон аст ё ай Тоҷикистон, ё ки ай Россия, кадом шаҳри Россия, Тоҷикистон мерай, ё ки ай Тоҷикистон Америка мере, Франсия мере, хулоса, куҷое ки мере, намере. Бародарои азиз, ҳамин номре ки дар поин постоянно мемонад, номраи авиакасса монад, занг бизанед. Иншалло, мо дар хизматем. Бародарои азиз, Худованд ёру мададгоратон. Ҳамеша дастгириро фаромӯш накунед. Хайри Муҳоҷир ҳамеша ба шумо аст. Касе ки мухлиси Хайри Муҳоҷир аст, ҳама каса дар поини комментарий месем, ки Хайри Муҳоҷир ба пеш. Аллоҳи меҳрубон ёру мададгорат.